салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F хечибег аст бародаро, ддара. Солаш 94, сӯзишвори газу бензин, кузов хечибег, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро ддара астай, бензини холия, газа дидагӣ нест, мотор, коробка ходовой соз, даро электропакет, люк дорад, 4 баллони 90%. Танҳо ҳуҷҷатош бочидагай. Мошин қарор дорад дар Панҷакент, вилояти Суғда. бародаро танҳо варианти алишӣ ҳастад, ки ба ягон Starex алиш мешавад. касоне ки михел Starex алишӣ дошта бошад, рақами рӯи экран дар занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. бародаро трактори фурӯшӣ ҳастай, солаш 2006, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. чӣ хеле мебинем беҳад навай бародаро, краскашам тоза, баллонош, пеши қафо ҳамаш нав, 100% передуктор, бе ягон расходу камолия бародар. Фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, бародар даст рӯшна сум дар корай, ба ҳамин хотир фурӯхта мешавад. Айрасия овардагай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне Қумсангирда бародаро. нарша 100 000 сомон мега. хайдари аниқ бошад, бия ай пеш бина мега ҳай кина, махурша савдо мекунем назди тракторда. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақами рӯи экрана метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз сӯи бош дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Mercedes-Benz C-Class, яъне сечка ҳастай, элегант. солаш 97, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. кондитсионер дора бародаро, люк дора, мотор, коробка ходовой соз, задагӣ пӯшидагӣ надора. мошин бе ягон камолии расходе бародар, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 80 000 сомон гуфта истодай, бо хайдори аниқ бошад савдо мешавад. бародароне ки хайдори аниқ ҳастед, рақами рӯи экран занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2115 ҳастай, соли 2003, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механикай, ҳолаташ бародаро чӣ хеле ки дар навор мебинед, краскаш баъзе ҷош хестагиай, камтар краскаталабай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 10 000 сомон мега, бо муомила дорад. марҳамат бародарони мошинхар, мошини беҳтаринай, бениҳоят арзонаш мега, ба хотири камтар камолӣ дора. хайдор бошед, рақами рӯи экран занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Opel Astra F, солаш 97, яъне каравани простой ҳастай, сӯзишвориш газу бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад, мотор, коробка ходовоиш созай, ҳуҷҷат дора, кондитсионер дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 32 000 сомон мега, бо савдо мешавад.
касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯй экранда муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. ВАЗ 2107 ҳастед бародаро, солиш 90, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 05, коробкаш механик, ҳолаташ миёна. Мошин бародаро камтар кор дорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 7000 сомон мега. Харидори аниқ бошад биёед ай пешбина мега савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пара ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бардори якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.